ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз ина бо барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки беҳад бардро ана заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ фақат нархҳои арзон ҳам ҳастай, хаяк танимта қиматшам ҳастай. Оз ма ҷои интересида шумо да мисол мегум. Як мошин роӣ кардагиам бардро нархиш 4500 сомонияй. Як замини дига ҳастай бардро арзон ана 40000 сомон. Ва як духонага квартираи дига ҳам ҳастай бардро нархи ӯ 80000 сомонай. Хулоса ҳами видеоро то охириша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен. Ва аз ки ҷое ки хона замин квартира дар корай дар комментария бинависен, ман ҳастим иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. Бардро ин ҳами номерои десен ягон чи фурӯшӣ дошта бошен, да ҳами рақамҳо дар WhatsApp-ш бинависен. Я дона лайки беплаётон наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардро почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. Айнукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён биридиян. Чхеле даст дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава, ана балнисаш мебаранд бардро, духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд қе имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ҳамин почашам хеле раҳ гашта наметавона. Агар бародарои азиз, хоҳаро, апашко чанд қе мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд қе дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянша. хайна бардро мисол бо худтон гӯш кунед. дӯстони азиза, ман акин авора сар кардем, бо диққат хишру гӯш кунен. ози якин бардро ана ҳамин мошина гап мезанем, баъдаи хона ва заминора гап мезанем, баъд квартирода мегзарем. барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. бардро чӣ хеле гуфтам, якин миллиони имрӯзаи мо мошини фурӯшӣ ана срочни бояд бифурӯшаша бардро Ford Mondeo навистагия, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш танҳо бензин, абъём моториш 1.6-16 коробка механик. соҳиби мошин гуфтагия ки балонош навай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Хурғонтепа, нархиш 4500 сомонӣ мега. 4500 сомон бардро. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзонака бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бисёри бардро хоҳиш карда буданд ки аз шаҳри Душанбе ягон хонаи заминӣ арзонтар биё, бардро ина хонаи арзона айдаст натен хушук гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гарадо, кӯчаи Борбад, пеши мактаби 91 дабдай, 2 сотиқ заминда, 3 дар хона, кухни кардагия, хонаи бардро заминие чхеле да сурат десен, ову свет ҳаст, ремонтиш миёнае мешава ки бидрои зиндагӣ ки ниёзи бо сурати мисол дирни хонаҳо ҳам ҳастай. ана нархиш 395000 сомонӣ мега. чхеле гуфтам бардро хонаи заминӣ 2 сотиқ замин, 3 дар хона дар шаҳри Душанбе, нархиш 395000 сомонӣ. мумкин хай бардро ягон сомон бо арзон куна. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накунед, касе меҳмонед подписатсия кунед бардро. срочна замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бардро 6 сотиқ замин, бетони гирди забораш рехтагӣ бидай, ҳуҷҷат ҳастай, як кам аз қим ва санг оварда рехтагӣ бидиян, нархша 40000 сомонӣ. бо касе харидори аниқ бошен, арзона мешава. номерои телефонаш ҳаст бардро, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед, замини арзона бихарен. 40000 сомон дар шаҳри Ваҳдатай.
دوستان عزیزم مگذاریم با چهارم اعلان امروزه چخیلی گفتم برادر خانه‌های زمینی را قطعی زمینو گپ میزنیم بعد کوارتیرو دا میگذاریم از خپاس برادر با کوارتیرو را میشوه کوارتیرو ارزان دوستان عزیز خانه دستین قرار دارد در ناحیه مومن آباد 6 سوتیق زمین ده 4 در خانه کردگی ای انا ремонти خانه‌ها коробка گفتگی ای صاحب خانه میگه که خانه در ناحیه مومن آباد کوچه استقلال 4 در خانه یک کلدار دارد پادوالی دیگه هم داشته 6 سوتیق زمین شای مکتب بازار صدیق در قریبیش بوده برادر نشد نرخش با ارزان هم میشوه من همین نمبر واتساپ هم داشته نرخش 96000 سامانی میگه 96000 سامان برادر در ناحیه مومن آباد زنگ بزنین معلومات بیشتر را بگیرین دوستان عزیزم خسته نباشین مگذاریم به خانه نوبتی خانه دستیم بردرو انا زمینی ای خانه زمینی در شهر ایسار 2 سوتیق زمین ده 4 در خانه کردگی ای شهر ایسار انا 50 سالگی نویسگی دوستان عزیز کسی ایسارین خیلی فهمیدین که جوشا گفتیسم انا ремонт کردگی ای شهر ایسار ده انا شماره خانه ها 4 در خانه انا 1.5 سوتیق زمین تعمیری خوب حجت тех паспорт дора суруға шаҳри Исор 50 солагӣ нархиш 125000 сомонӣ мега бардуро арзона мешава нархи хубай бардуро марҳамат занг бизанед دوستان عزیزم مگذاریم با ششم اعلان امروزه از کجایی که زمین خونه کوارتیر در کره در کامنتاریا بنویسین اگر مثال یگون چی реклама کردن میخواه اولی ویدیودا номеро ма мондагим да ҳамун номеро ватсап да роҳӣ кунем бардуро دوستان عزیز خونه десен қарор дорад дар ноҳияи восе деҳаи ибрат 4 сотиқ замин да 4 дар хона кардагиай ана соҳиби хона мега ки хонаҳо коробкаай 4 сотиқ замин 4 дар хона чихеле гуфтам як кайл дора нархиш 55000 сомонӣ мега бардуро 55000 сомон бо арзона мешавад нархи хубай бардуро марҳамат занг бизанед бардораи ҷон мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ агар тамошо кардеса бошем бигӯ о ака тамошо кардесем давом шуде дӯстони азизи квартира десем қарор дорад дар шаҳри куллоб як хонага дар диметраш қарор дорад 32 квадратни метрай домои пешинаи бардуро хона ремонт кардагиай бардуро дом се этажа будай маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин доми 4 лави роҳ будай бардуро хонаҳо ремонти хуб кардагиянд дар трезош пластика дари главниш оҳанӣ будай квартираи бардуро дар шаҳри Куллоб нархиш 137000 сомонӣ мешава арзон ҳам мешава алишам номерои телефонаш ҳаст маълумоти бештара занг бизанед دوستانی عزیزم کвартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол духонага дар диметраш қарор дорад 47 квадратни метр бардуро шаҳри Истиқлол дар ҳамин центри шаҳри Истиқлол будай домои пешинаи хона ремонт кардагӣ ҳисоби квартира мега ки дукомнатаи фурӯшӣ дорем дар шаҳри Истиқлол 27-28 километр то Хуҷанда харидори аниқ занг бизанен ё бинависен харидори аниқ да бо мисол арзон мешава гуфтагиай ҳамин мебелоша наметам гуфтагия мисол вақти хонара мехарем бардуро мисол мебелоша ё мебурдай хаягончи бо маслиҳат мекунем нархиш 80000 сомонӣ мега дехонага дар шаҳри Истиқлол чихеле гуфтам 80000 сомон занг бизанен маълумоти бештара бигиред бисёри бардобон менависанд ки шаҳри Душанбе ягон квартира арзон биё комментариёро мехонам бардуро бисёртар шаҳри Душанбе мегӯем бардуро ин як квартираи фурӯшӣ дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 5 этаж қарор дорад 18 квадратни метр райони Фирдавсӣ домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби хона гуфтагиай ки ассалому алайкум як хонага квартира 46 микрорайонда семени обшижит тех паспорт дора ҳуҷҷат ҳамаш 100% дом 5 этажа мансар нависагиай мисол духонага боша болои суметм ягон кас дошта боша гуфтагиай бардурои хонаи десен ана нархиш хонаи квартираи нархиш 130000 сомонӣ мега маълумоти бештара бардуро занг бизанед دوستانی عزیزم مگذاریم با دهم اعلان امروزه بسیاری بردور هم نوشته بودن که شهر خورجان یگون کوارتیر ارزون شده بونیم بردوری نمی کوارتیر دسن انا نواسترویکا از محمد دلنیوشا گپ میزنم میتونم کвартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 1 метраш қарор дорад 40 квадратни метр 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд буда бардуро на пеши мактаби 23 дом новостройка чихеле гуфтам хона без ремонт коробка
соҳиби квартира мегӯяд ки без ана посредникай нархиш 158 000 сомон арзонам мекунад. занг бизанед, номерои Тоҷикистонай. бардро мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десем бардро қарор дорад дар шаҳри Норак. дихонага дар 2 этаж қарор дорад, 46 квадратни метрай. шаҳри Норак дар бардро чихеле гуфтам домои пешина хонара нав ремонт кардагӣ будиям. сирошна пулшон дар корай, нархиш 110 000 сомонӣ мега бардро. нархи хуб айне ки дихонагай дар шаҳри Норак 110 000 сомон ана арзонам мекадай. номерои телефонаш аст, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. баъдро мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр, ана шаҳри Исор пеши бозорш дабудай. дом бардро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки ана як комнатаи 38 квадрат дар 3 этаж қарор дорад, хона коробкаи пешишда ана мактаб, садик ҳам ҳастай. хулоса ҷои зурда, мисол пеши бозор ана мактаб, садик ҳама чи наздик будай. нархиш 125 000 сомонӣ мега бардро, арзонам мешава, алишам мешидай. номерои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизами баднавори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, ана касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақ карда тамошо кардем. хай вақт чақчақам накардем, ахи бардро хай мисол як хел вақт настроение зур боша, бо кам хеле шӯхӣ карда гап мезанем. хай имрӯзам соз буд, ба фикр ништияк буд. карочи ана шумо да махбул шуда бошед, дона лайки бепала бичқен, комментария да 1 бинависед. бардро ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем ва касе меҳмонем бардро ҳатман нами кнопкаи подписатсия ку унамура бичқен. мисол мо вақти видео мондем дар канал, шумо сразу бо хабар мешавед, медорем видеои нави мара як минута тамошо мекунед. мисол хонаҳои нав ай даст наметаҳед, да мисол сразу тамошо мекунед, ягон заминаи хонаи квартира чизе аст, мисол як минута мехарен ша. хуб, раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ана гапа бисёр намекунем. хай то видеои оянда худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон боша. хай.